3 июн сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Қӯҳӣ Расулзода ба ноҳияи Хуросон сафари корӣ анҷом дода бо сокинони аз офати табиии рӯзҳои 14-16 майи соли ҷорӣ зарадидаи ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии дидору мулоқот анҷом дод. аз номи сарвазири мамлакат ба 67 хонаводае ки манзилҳояшон дар натиҷаи сели рӯзҳои 14-16 май қисман ва пурра вайрон шудааст маводи озуқа дастрас гардид. кӯмакҳои навбатӣ аз орд, равған, биринҷ, шакар, макарон, нахуд иборат буданд. сарвазири мамлакат муҳтарам Қӯҳӣ Расулзода бо ҳамроҳии раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода бо тарҳи барқарорсозии иншооти обгузари муваққатӣ дар ҷамоати деҳоти ҳилолии ноҳияи Хуросон шинос шуданд. зикр гардид ки сели рӯзҳои 14-16 май канали шохаи рости ҷамоати деҳоти мазкурро ба дарозии 140 метр вайрон намудааст. канали шохаи рост 93 километру 200 метр дарозӣ дошта, аз он 2800 гектар заминҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 10400 гектар заминҳои ноҳияи Хуросон обёрӣ мешаванд. дар мавсими обёрӣ тавассути ин канал то 11 куб об ҷорӣ мешавад. айни ҳол насби қубурҳои қутраш 1820 мм бо маром ҷараён дошта, ба сарвазири мамлакат ва раиси вилояти Хатлон иттилоъ доданд ки то рӯзи 12 июн иншооти мазкур пурра барқарор карда хоҳад шуд. сарвазири мамлакат муҳтарам Қӯҳӣ Расулзода ва раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода аз деҳаҳои ба номи Неъматулло Асадулло ва 18 анҷумани ҳизб, мактаби зарардидаи рақами 12 манзилҳои зисти шаҳрвандон диданд ва аз сокинони маҳаллӣ ҳолпурсӣ карданд. танҳо як бинои муассисаи таълимӣ муваққатан қобили истифода буда то бунёди таълимгоҳи нав хонандагони синфҳои 5-11 муассиса дар мактабҳои ҳамсоядеҳаҳо ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. сарвазири мамлакат ба вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон супориш дод ки барои хонандагони ҳамин деҳа дар зудтарин фурсат сохтумони мактаби навро ба нақша гиранд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон барои бунёди мактаби нав заминҷой ҷудо кардааст ва қарор аст ки корҳои сохтумонӣ аз ҳафтаи оянда оғоз гарданд. сокинони маҳаллӣ Биби Мирзоева ва дигарон ба роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои кӯмакҳои бардавом ва ғамхорӣ нисбат ба зарардидаҳо изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. онҳо қайд намуданд ки аз рӯзу соатҳои аввали сар задани офати табиӣ роҳбарияти вилоят, ноҳия, масъулону сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода, мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар паҳлӯи мардуми осебдида қарор дошта дар бартарафсозии оқибатҳои офати табиии ҳамаҷониба мусоидат намуданд. қобил ба ёдоварист ки дар натиҷаи боришоти шадиди рӯзи 14 май дар деҳаҳои болозикр 11 манзили истиқоматӣ пурра ва 25 хона қисман зарар дида, рӯзи 16 май маротибаи дуюм дар пайи борони сахт сел омада яж фаромад ва ба 25 хона пурра ва 14 манзили дигар қисман зиён расонд. инчунин бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12, як қисми роҳҳои маҳаллӣ низ корношоям гардиданд. ҳаҷми умумии зарар 6 миллиону 725 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. ба сарвазири мамлакат муҳтарам Қӯҳӣ Расулзода ва раиси вилояти Хатлон муҳтарам Қурбон Ҳакимзода иттилоъ доданд ки ҳафтаи гузашта 67 хонаводаи зарардида дар маҳалли бехавф мавзеи чорбоғи ноҳияи Хуросон ба масоҳати 8 сотихӣ бо қитъаҳои замин барои бунёди манзил таъмин карда шудаанд. танҳо аз ҷониби пешвои миллат ба зарардидагон 370 тонна семент, 74 тонна арматура, 3700 дона шифр ва 370 метри куби тахта дода шуда сохтумони манзилҳои нав дар маҳалли чорбоғ шурӯъ гардидааст. инчунин 84 тонна маводи озуқа аз ҷумла орд, равған, картошка, пиёз, сабзӣ, биринҷ, макарон, маҳсулоти донагӣ ба осебдидагон расонида шудааст. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бошад ба оилаҳои аз офати табиӣ зарардида 15 тонна орд, 85 тонна биринҷ, 15 тонна равған, 18 тонна макарон, 66 тонна пиёз, 45 тонна картошка ва 12 тонна сабзӣ, ҳамчунин маводҳои тиббию муҳофизатӣ, маҳлулҳои антисептикӣ тақсим карда шуд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода илова кард ки дар ташкили корҳои бартарафкунӣ ҳамарӯза бо истиснои афсарону сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, инчунин аз 350 то 500 нафар ва 54 техникаи боркашу экскаватор ва дигар воситаҳои техникӣ сафарбар гардидаанд. мақомоти давлатӣ дар барқарорсозии манзилҳои зисти харобшуда
инчунин бунёди муассисаи таълимии нав, бунгоҳи тиббӣ, ташкили инфраструктураи ҳамаҷониба мусоидат хоҳанд кард. сарвазири мамлакат муҳтарам қоҳӣ расулзода ва раиси вилояти хатлон муҳтарам қурбон ҳакимзода зимни суҳбат бо сокинони маҳаллӣ таъкид намуданд, ки мақомоти дахлдори давлатӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда минбаъд низ барои дастраснамоии ҳаҷми зарурии масолиҳи сохтмонӣ ба онҳо мусоидат мекунанд ва то ҷашни истиқлолияти давлатӣ яъне моҳи сентябри соли ҷорӣ сохтмони ҳамаи 67 манзили зист бояд ба анҷом расад. пас он дар саҳни бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13-и ноҳия бо иштироки сарвазири мамлакат қоҳӣ расулзода, раиси вилояти хатлон қурбон ҳакимзода, инчунин роҳбарони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, вазорати маориф ва илм, вазорати корҳои дохилӣ, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ, саридораи геологияи тоҷик ва масъулони дигар ҷаласаи корӣ баргузор гардид. дар ҷаласа ҳисоботи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси ноҳияи Хуросон оид ба корҳои анҷомёфта шунида шуд. сарвазири мамлакат ба сокинони маҳаллӣ барои фарҳанги баланди таҳаммулпазирӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва мусоидаташон дар бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ миннатдорӣ баён намуд. аз ҷониби қоҳӣ расулзода ба масъулони ниҳодҳои дахлдор ҷиҳати вусъат додани корҳои барқарорсозӣ, мусоидати ҳамаҷониба ба шаҳрвандони осебдида дар бунёди манзилҳои зист, сохтмони роҳ, бунгоҳи тиббӣ ва муассисаҳои таълимӣ, таъмини хатти обу барқ ва инфраструктураи зарурӣ дар маҳалли навбунёд дастур додааст.